ассалому алайкум бародарҷонони азиз. Мо ай Москва, Московская область, Тоҷикистон бор мебиёрем. Шаҳрое ки шаҳри Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, Хуросон, Уяли, Бохтар, Калхозобод. Бачаҳо бо як машина бор кардаестед. Ай Москва бортон боша. Ҳамин номеро ба алоқа ба буроетон, бора тиетон соғ саломат насиб бортона мерасонем. Видеора поделиться карда канал ба обуна шудана фаромӯш накунетон. Раҳмати калон барои эътиборотон. Ба пеш. Носи, махрами, рози.